رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزم طوبى للنفس بتقواها رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزم طوبى للنفس بتقواها رمضان زمان البركات رمضان زمان الحسنات رمضان مجل صلوات ассалому алайкум бонувони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо канали Париша торта пешниҳод мекунам. чун ҳамешагӣ медонем ки пухтупазҳои беҳтарин барои ид, дастархони идонаи мо дар корай. медонам ҳамаи шумо пухтупаза нағз мебинен. анами каналда беҳтарин пухтупазҳои бо сатҳи баланд, бо садои форам ва ҳамаш оддӣ када фаҳмондагия. дӯстони азиз, бо забони худмон даромада обуна шавен. комментарияда силкаша закрепид мекунам. аз номи канали ма салом расонен. дӯстони азиз, пушаймон намешавен. ҳамихе канали беҳтаринае ки тамоми барои идеоҳои нағз дора. барои ифтор тамоми намуди пухтупазҳо ҳастай. чизе ки шумода мефора барои рамазон, ина ифтор, чизе ки шумода идеои нав ҳамаш ҳастай. ами канали Париша торти даромада. ҳам обуна шавен, ҳам тамошо кунен. дӯстони азиз, дастгирӣ кунен ки бо якбонуи тоҷики дигар ҳамихе пеш рава. дӯстони азиз, ид наздик шудестай. тамоми пухтупазҳои дастрас, маҳсулотҳои оддӣ қати пухтагия барои шумо пешниҳод мекунам бо рецептҳои осон фаҳмондагия. дӯстони азиз, мастер-класси бесплатния да каналшон. рафта як ҷои дига пул дода ёд мегирен, ай ҳамиҷа ай ютуб тамошо карда ҳамаша оддӣ када барои шумо мефаҳмонанд. раҳмати калон барои дастгиритон. обуна шавен. комментарияда силкаша закрепид мекунам. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо боз ҳам муборак бошад. дӯстони азиз, рӯзи саиди ҷумъа ҳам ба ҳамаи шумо муборак бошад. имрӯз дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани мини рулет бо хоҳиши як дӯсти азиз буд барои дастархони идона ман омода кардам бо рецепти осонай. дӯстони азиз, кам расходак, 4 дона тухм қатӣ, ним пиёла шакар, 1 қошуқча разрыхлитель, 2 қошуқ какао, 3 қошуқ орд ва 2 қошуқ пурпурай растительни масла, равғани алейна. дӯстони азиз, камтарак намак ҳамроҳ мекунем. дар ҳами 4 дона тухм ба миксер лат мезанем то сафед шуданаш. ози ман нишон метиҳам. подписчикои ман медонанд ки чӣ хел задан дар кора. ҳама вақт ман мефаҳмонам. подписчикои нав, хуш омаден ҳама каса да канали ман. ҳамаи рецептҳо бо тарзи осон барои шумо фаҳмонда мешавад. анамиҷа ба граммшам мегум, ба пиёла ченкадагии хали қошуқшам мегум. барое ки яду подписчик навистанд ки грамм қати гап занем, мо тарозу қати чен мекунем. иҷада 80 грамм шакарай. шакар 80 граммай, ним пиёла мешавад. ним пиёла пур нестай, ним пиёла камтар мешавад. 80 грамм шакар, баъд орд 3 қошуқай, 60 грамм орд мешавад. 3 қошуқаш қошуқои калон калон пурпур ва 2 қошуқ пур ба пур қошуқи калон қати какао. какаоаш 25 грамм. анами як рецептай. 2 қошуқи пур ба пур равғанай. равғана охирда меандозем. 1 қошуқча разрыхлитель. бисквити шоколаднида разрыхлитель ҳатман андозем, барое ки ҳами какао бисёр вақт хеле абъёмтӣ намемонад. ҳами шоколадни бисквита барои ҳамон меандозем. бе какао боша разрыхлитель наандозем ҳам мешавад. баъд духовкара монен гарм шавад. баъде ки гарм шуд, вақте ки монден градуса паст монен. 170 градус боло намонен ки бисквитш майдаҳай қоқ набиёяд. барои топтиишда қоқ боша мешкана. ай ҳами ҳисоб бояд мо духовкара паст бумонему. листа тонистен агар ки спирали боша духовкатон мобайн дане якта поёнтар монед.
агар ки газ боша шумо болода монен, ай газ болотар монен ки қоқ набиёя. Анами какаваи рахат-хати ма истифода мебарам. Агар какаваи рахат боша бо хубай дӯстони азиз, ҳами таъми какава ҳами шоколад дайда маззаш. Вақте ки ҳами бисквит дам ки ё крем дам ки ҳамроҳ кунем, ҳаму кремонам таъму шоколадӣ мешаву, ҳами бисквитам. Барои ҳаму ма дар какаваи рахат-катӣ ҳозиро истифода мебарам, беҳад бомаззаҳай. Ха сиёҳи бад намекуна, шоколадӣ мекуна. Бинен мини рулета ай мобайниш ду тақсим мекунем. Намхе мулоимак пухтаге сразу ози гармай тобуш метем ки нашкана. Баъди камтарак уже хунук шава, бисквити шоколадни аллакай сахт мешава. Тез дамхе ду тарафша тоб метем и мини рулетаи барои ҳаму дута мекунемша. Агар ки якташ боша, якта калон меша, рулети калон мешава. И 4 тухм қатия. Иҷода ма хали маслаи шоколадни мегирам бо варёнка. Ҳар душа комнатни температурада истодагия бинем маскарам чихе мулоимаки хушрӯ шудагия. 3 қошуқ маска гирифтам бо ай ҳами варёнка 3 қошуқи дига мегирам. Ба миксер мезанем. Креми аҷоиб бод бо лаззат ва даступна. Ҳамаи крема карда метона. 1 қошуқ какава ҳамроҳ мекунем. Барои чӣ ман и крема кардестам? И крем ҳам бамазза, ҳам шоколадни да аҷоиб хушрӯ мешава. Баъд и крем ҳама и крема тайёр карда метонам. Хеле осона. Миксерам набоша, ба қошуқ ба венчик аралаш мекунӣ. Мулоимаки хушрӯай. Иҷода дӯстони азиз гирифтем. Бинед чӣ хеле хушрӯ, хеле пишни хушрӯ шудагиаи объёми ҳами бисквитмон. Камтар сироп мекунем. Чизе ки сгӯшонкаву обам боша мешава оби гарм. Ман оби гарму шакар қати сироп тайёр кардам. Шакараш бисёртар ки ҳаст, сиропмо ғавзтар мешава. Ба питатса ки кард, ҳатман шоколад нида бояд шумо камтар питатса куна. Хеле сиропдор кунем ки штоби крема худашда бикаша. Какао камтар ами тестара назар ба тестоҳои бе какао сахттарак мебояд. Ба ҳар ҳол ман какавара дар теста камтар дохтагиам ки тестамона сахт накуна. Орчам кам дохта будам. Мяҳ ки омадагиаи бисквитмон. Ози баъде ки буридам бо мефаҳмонам чихе бинед бисквитиш нежни омадагиаи. Хеле лавош камтар каҷала боша мебурем ки рост шава ами рулетмон. Хела меша 15 дона хали как пирожни мешава. Ҳозир ман нишон метим бо тарзи буриданша. Кремон ба маззаи дӯстони азиз. Ба савол мешава ки ҳами креми сливки набоша. Бисёр саволҳо ҳам хали барои креми сливки набоша. Мо наметонем, мо кардем, сливкира зада натонистем, сахт нашуд. Ба ҳами хотир ман ҳаракат мекунам ки кремое ки ҳами осоне ки шумо дар хона любой намуд роҳқати тайёр карда метонем. Ё заварно, ё ин ҳами креми шоколадни тайёр кардам. И бисквити сафеда мешава. Ман ба ҳамин хотир и креморо шумода пешниҳод мекунам. Баъд барои чӣ ман беларияро барои шумо пешниҳод кардам? Белария ҳам осонай тайёр карданаш, кремаш. Баъд кремое ки обични сливки 35% ҳастай, баъзе ҳами подписчико менависанд ки мо натонистем ҳамуро тайёр карда, дига намуд роҳҳо боша кремо. Ман ин ҳами креморо барои шумо чанд бор шида бо мегум пешниҳод кардагиам, бо ина нишон додам. Ай ҳама креми бамазза да шоколадни анамияй. Торти сникерс дам кади ба анами крем кунен. Агар тонистен сливки 33% 35%-ра сахт заданда, ав кремам да ҳами крем камтар дига ҳамроҳ кунен, беҳад креми бамазза мешава. Натонистен ҳами худаш аҷоиб креми шоколадни хушрӯай. Иҷода анами хел да хали капсула меган ҳами чиз коғазора дӯстони азиз кексда мегиранд. Ҳамиёра да анам хали капсулао мегирем. И дастархони идонада беҳад хушрӯай. Бинем бисквит чихем хали воздушни хушрӯ омадагиай, мулоим. Дӯстони азиз, ман 2 соат шуд ира тайёр кардам. Ҳам иҷода ош тайёр кардестам. То ифтора тайёр мешава, питатса мекунам. мебинед мулоими хушрӯомадагия кремша бисёри баъд дарунаш да нашакем ки худаш мулоимаке ба кремош ай лавош буромадан мегира. Анамин я слой тынкак да қабатш бишакем. Бинед чӣ маълумай ҳам як слоям.
бридагием ха брида тайёр бимонем, ба креми болоша гулоша кунед ки хато накунед. И дастархони идонада ҳамчун пирожнӣ хушрӯ оро мешавад дар рӯи дастархон. Бо дар барш ягон чизи дига тарелкада мемонед. Мини рулетае ранги пирожние дӯстони азиз. иншоалло бо оли чанд чизо ҳастай барои ид омода карда барои шумо пешкаш мекунам ки шуморам ҳамаи чизора тайёр кунед. Идам қариб омад дӯстони азиз. Даҳаи моҳи шарифи рамазонай. Дар ҳаққи ҳамдигар дуогӯ бошен. иншоалло дуои ҳар яки мо дар пеши Парвардигор мустаҷоб мешавад. дуои нек ҳамеша мустаҷоб мешавад дӯстони азиз. барои ҳамон дуогӯ бошен. ҳамеша амалҳои нек бикунед ки дунё қа дунёи нестай мегзараву неким як амали неки мо мемонад. иҷода дӯстони азиз ош тайёр кардистам. хай оша ҳама медона канали ма даҳам хай усол бисёр ош нишон додагим. бо ба ҳар ҳоле барои шумо камтар навор кардам ки я идея шава рамазонда бо ҳам чихела як кас як чизи кына бинӣ бо ҳавасат мекунад. иҷода ма гирифтагӣ будам ами замороженӣ мекунам нахута лубира дар холодильник хунукай бинен яхкадаги нахутора андохтам мурч зира камтар меандозам дар вақти зирбак. баъд ами як-ду бор мекобумша бо кафгир. баъд обша ҳамроҳ мекунем. обш ами 20 минут 20 дақиқа буҷуша ҳамиқа бо ширадори бо мазза мешавад. иҷода ман як намуд бринҷ кати тайёр кардистам. бринҷи баракат меган дар шаҳри Қазоқистон. беҳад бринҷи бо лаззатай. маззаш аҷоиб мебояд дар ҳамин ош. ман ҳама вақт ба ҳамин бринҷ тайёр мекунам. бринҷи лазер қати дар Тоҷикистон тайёр мекардам ваям ба мазза мешуда. иҷода ҳамин қати тайёр кардам маззаш маҳкул шуд. дӯстони азиз дар ҳамин омадагӣ ба ҳамин мекунам тайёр. хушрӯ мешавад. камтар кришкаи дега мепӯшонам ки штоби ҳамаш бипаза. баъд рӯгардон карда дам меандозам. иҷода дӯстони азиз камтарак салат тайёр кардистам. ду намуд салат барои ош. салатҳои обични осонак. хали салатҳои бе майонез мекунам барои ифтора ҳам меомада маъқулан. иҷода ҳам турбу лимон редискара як намуд салат мекунам. бо салати шакарови хайра ҳама медонад. пиёзи нав биромадай дӯстони азиз. ба пиёзи нав тайёр кардистам. аҷоиб маззаш хушрӯай ҳам пиёзи нава. пиёзои пешина камтар уже хали клёнка бори сахт шудагӣ буд. салатам ки меандохтем майда майдашам ки мегирифтам ба ҳар ҳоле хушрӯ набуд. бо хали чихел бигӯм сахтак буд камтар. бози пиёзи нав биромадай ҳам сафсафеди хушрӯай ҳам хали мягки ба маззаи пиёзи ям чизи нав бо дигарайда дӯстони азиз. камтар дар ҳами зелен пудина ҳамроҳ кардистам. бо ҳами пудина дига мекунам маззаи ҳами салата аҷоиб хушрӯ мешавад. хай дӯстони азиз касе ки то охири навора ҳамроҳи ма буд. саломат бошен. худованд нигаҳбонтон бошад. ҳамеша дуогӯи ҳар яки шумо ҳастам. ҳамехел дастгирӣ мекунед. комментҳои хуб менависед дӯстони азиз. беҳад инсонҳои хоксори меҳрубонам бисёр будай. мада редки комментария безеб мешавад дӯстони азиз. комментария безеб редки мешавад. ягон гапое ки уқа безеби бадам нестаю всё равно дили як кас дигара меранҷонанам халиё мешавад редкия. бисёр вақт комментҳои нағзай. барое ки беҳад инсонҳои хуб хиёл мекунам дар канали ма бисёрай. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. худованд нигаҳбонтон бошад дар куҷое набошед. дӯстони азиз анамихе ифтори морам тайёр шуд. ош карда будам. хай ош бисёр бардоштам дӯстони азиз. камтар садақарам будак ош. баъд ма ҳамаша навор карда натонистам. қариби шом шавад чихелай ҷа кӯдакорам рӯзадоранд кӯдакҳои ма. барои ҳамон натонистам ҳамаша навор кунам. камтарам бошад бо барои шумо ма ҳаракат мекунам ки як идея шавад. имрӯз як рӯзи дигар шаyd дӯстони азиз зодрӯзи дӯсти азизи мае ки фарзандаш
8 сола шуд. Камта навор кардем пухтупазои бо лаззата барои шумо нишон додестам. Намиҷада хирсандии фарзанд шунай напамяда канали ма боша навор кардам. хоҳиши ҳамсоям буд ки дӯсти азиз май инамихе худоҷон 100 солаш кина фарзанди ба тавфиқ ба имон шава. роҳати фарзанд доша бубина худоҷон бачаа ки ба имон шава, қори қуръон шава. дуо мекунем дар рамазон. ҳар яки шумо хоҳиш мекунам дуо кунем дар ҳаққи фарзандҳои якдигармон. иҷада ҳама кӯдако хирсандӣ доранд. намиҷа зодрӯздор шиштай бо барои хирсандии кӯдако камтар дастархони пур нозу неъмат оро доданд. намиҷа питсара ма тайёр кардам дӯстони азиз барои кӯдако. беҳад питсаи бомазза омадай. хай бо мо бошен. ҳазор раҳмати калон дӯстони азиз. касе ки бо мо буд худованд ҳамеша нигаҳбонтон бошад. درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر، ای بهترین نشانه تو جان جانی مادر. مادر برات بمیره قربان خان بنازم، خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازم. من علم سرایم با مهر و غم گساری، میبوسمت بسد ناز عطر بهشت داری. معنی زندگیمی هم پاکتر ز ماهی، ای کاشکی نبینم داغی تو را الهی، ای کاشکی نبینم داغی تو را الهی. خوابت پر از فسانه ای نور چشم ما